Путь к добру и барадаи марадаи шуморо удалить кан, шумо ҳеч кар нестен, ҳеч кар нахуй дар кор нестен. Поэтому кунакотона биҷиқен. Вақте шаҳзодаи Инстаграм гап мезанад, шумо бояд кунотона биҷиқен, кунтагаритона накунен. Либо, сука, ты дружишь со мной и при этом за моей спиной нихуя не делаешь, либо ты идешь нахуй. Путь к добру шам дуруғай, ҳама корош дуруғай. Биниша ба сӯи мардум соз кагия, ман медонам. Одамоам кунша дрон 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 так. Марам настену вайрона тум хай номерам чанда охирша гуфт, хай номери охирша гуфт, фаҳмиди? Баъд якумша ҳамкори ами кунтеай, фаҳмиди? Любой татакунам хе. Саша, чӣ бай қайбар чамбари болош гирифтӣ? Рақами якада дил бабники замонави селяви рӯзе мешавад, ту месӯзӣ аз души. Молодежь любой чи хонаи отау оча ягон тат нестай. Кунтона меҷиқен, чихела меҳмонӣ меоем ку, дастон ба дастархон конфетгирӣ дроз намекунем ку, анами хебояд дар Инстаграм худтона ҳурмат карда, инами худтона вести. Кунтегаритона дар Инстаграм накунем, бирен дар реальная жизнь. Парвизиши дигарши балои батари бир ай любой каса блес, мана похуй мешава. Не ки дар Инстаграме ки ба ай аввал, ай якум рӯзи Инстаграм инами саҳифам ҳастай, ай якум рӯзаш ман намемонам ки чун чи хеле кунтечо дар Инстаграм поход поход не ихе бигири майм якум омадаги ай Инстаграм, ай одамои популярнитари Тоҷикистон маям. Поэтому кунакотона биҷиқен. Вақте шаҳзодаи Инстаграм ҳаштум мӯъҷизаи олам гап мезанад, шумо бояд кунотона биҷиқен, кунтагаритона накунен. Агар не, любой тата шарманда мекунам, любой тата компромат ём, любой тата выложить мекунам, шармандаи ду дунётон мекунам, ба худо. Саша, чӣ бай қайбар чамбари болош гирифтӣ? Чо? Ай чамбари болош гирифт, мегум. Ман медонам дардовари аламо. Взбесила эта ситуация. Меня тупо взбесила, потому что ман дидам у группа раз, списаша дидам, это люди в основном лижущие конкретно. Медони кулесаки якнаку. Когда инам ёам. Саша, ман медонам, сахта вақти предательство аст, вақте ки мисол бародарат мегӯянд, қад гап мезананд, дурӯға мегӯянд, ки типа не, не, тра намерасем, мисол суку. Ман медонам, сахта, барое ки ман ҳамин рӯз як чашм навидам, ман ҳамин рӯз як ба чашмом дидам, ки мара чихе мисол мегуфт, ки не, тра намерасем, ту не, ту 100%, ту молодец, ису бикун, чӣ кор мекунӣ, главное, мисол, дар пейҷи худати усуса. Лекин ҳамин рӯз хес мисол худаш дар группаш публиковать кард видеои мара. То есть ман даже ман дӯст намедорам ҳама одама бугум, то кия чи чӣ дар кор. Ма нигоҳ, ӯ бадӣ кард, ма чӣ ба бадӣ мехезм мекунам, хма уровни вай мефурм. Просто мегӯям, ҳамин кора ман шоҳидиш ҳамин рӯз шудам, ки як дӯсти ман хес мара хеле кард, ки ман ӯра ёрдам додам, ки чӣ хел видео снимать кун хушу, чӣ хел фон выбирать кун, чӣ хел монтаж кун, чӣ хел мисол бояд кадом музикаро бигирӣ, идея мисол ёра. Ман хеле ёрдамаш додам барои запись ҳамун видео одам. Лекин вай одам хес ин рӯз мара видео ма худиш партов, ки жаловать кунем. Мара алам кард, конечно, лекин ман намехоҳам уровни вай бифурам, биём ҷанг кунам, ки чипа ҳей, не, бача мара хе кард. Чӣ дар кор, зиндагӣ вайро худо мезана по-любому, барои ки ма ки ман мисол парвоша надорам, ман бачаи бепарвои, мара иқа жалоб кунӣ, иқа қурат накун, ман валлоҳи парвоша надорам, барои ки Аллоҳ худаш, ман бандаи хокиам. Одаме ки худша мана дӯст гуфт, биё, ту дӯсти ман, бародари аҳли исломи ман, ман ту бародар, ту бародар ман. И после этого, сука, этот дебил делает в какой-то сраной группе, в которой обсуждают мое удаление, в том числе еще других более знаменитых людей. Это меня взбесило. Либо, сука, ты дружишь со мной и при этом за моей спиной нихуя не делаешь, либо ты идешь нахуй очень далеко и надолго, навсегда. Парвиз Дабру як бори дига мегум, ки бачаи хуб нестай, дуруғай, путь к добрушам дуруғай, ҳама корош дуруғай. У него был фонд, который он в итоге закрыл. У меня очень много разных скринов, где говорят про этот фонд, то, что это тупое отмывание денег. Фондаш дуруғ буд, худаш дуруғай, якобы хеле репутатсияи мардакиш дуруғай. Мардак, мардак он нестай, ки мега, ки биё, ман та зан мегирам, биё, мошини мада биши, дар мошиниш мешавай, мошиниш мебурай, аёдаш мебурай. Ӯ мардак нестай. Мардак он нестай, ки якобы для добра денег собирает, потом эти деньги половина в карман уходит и половина, возможно, на добро. Это Парвиз Барадай Тиджей. Биниша, э, ба номи худо, биниша, биниша ба сӯи мардум соз кардия. Ман медонам, ман намехоҳам бадӣ кунам, лекин ман медонам информация. Биниш касек буд, ба суми делай доброи сум ҷамъ кардан барои оператсия кадом мера, ба номи худо, айму сум гирифтагӣ бини соз кардагия. Ман дорам. Я должен был сказать. Не, мои достоверные, ма дорам просто чира достоверная информация, доказательства. Ами путь к добру да амиҷа бояд амиҷа боша. Ман як гапи гуфтанӣ дорам. Шумо Мегум мерам, як чи бугум мерам, Сашаҷон. Як чи бегум мерам, як чи бегум мерам. Ребята, которые хотят, чтобы меня удалили Инстаграма, смотрите, Нам не по пути, мне прямо вверх к высоким горам, а вам просто в жопу. Понимаете, нам не по пути, мне прямо, вам в жопу. Извините, но давайте. Сашаҷон, гап зан, сухан ба ту дода шавад. Дар саҳифаи ман сухан ба ман гап нест. Ман гуфтанем, ки путь к добруи барадаи марадаи шуморо удалить кунад, шумо ҳеҷ кар нестен, ҳеҷ кар нахуй дар кор нестен. Мара лично удалить метавонед када ку бикунед, 3 рӯз пас бо 100 000 дигар ҷамъ мекунед, кунакотон байна хеле мешава. Баъд серьёзно гуфтанем, ки ман уқа зависим нестам. Мана қар мекунад, ки конкретно ещё есть Диловар ФМ или что там, Диловар фильм, да, Д фильм, да, скажите мне. Да, да, Д фильм. Онамоам кунша дрон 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 так через другой аккаунт: «Бародар, ман дар бораи ту нагуфтам», овозш хати: «Бародар, ман дар бораи ту нагуфтам, ман ягон гапам сахт расида бошад, маро мебахшӣ, бародар». Я удаляю сторис, он удаляет всю переписку. Як дуруяи дигаре, ки дар васфи ман гап задеста, конкретно маро удалить кардани бошед, марҳамат, не ки 3 рӯз пас баъд удивляться накунем, ки Саша Москва бо пайдо шид, ки боз Саша Москва ама рекордора зад, бо ягон чизи нав кард, ба удивляться накунем. А так реально идите нахуй. Говно всегда было в этой жизни, это говно должно идти прямо по прямой, понимаешь, нахуй, и все. Ина бо яктай дига шағолаки куннесак штамҷай, номуш Нуронай, гарени кунша дронда қатин дӯстӣ каданӣ буд. Баъдан дар комментариҳо гап менависам, и якум течаи дига шай. Диловара қабул, Диловара чӣ накунӣ мегӣ? Ӯ чӣ ба дуруягӣ када кагане? Бисёре шумо дуруё. Ахир, слава богу. Сабзабанози, главный мо хуби сози. Худоҷон, шукр, ки мара звезда қабул кард. Хуби? Шукр, чо кардӣ? Ам настроениям гарани имрӯз камтар вайрон шуд, бахш. Ай, марам настроениям вайрон роид кардам, голосовой гӯш накардӣ? Да куҷо? Короче, ҳам пештарако роид кардам, да прямой. Да инста? Да инста? Короче, да прямой эфир кардам, мебини оли баъд. Когда? Оз мебинем, оз да пеш ҳама гиронаш метавон кунам. Да пеш ҳама накудафта. А, ина нав дидам, ба худо. Накуда пеш ҳама. Короче, гӯш ку, чӣ шуд. Короче, ма да прямой эфиром як хейтере кияй дуромада: «Я тебя взломаю, я тебя взломаю». Мегум: «Взломаешь, иди взломай», фаҳмидӣ? Баъд, короче, хай гап задестам, чӣ кардистам, баъд ё хай куштум, гирифтам, блокироватьш кардам, фаҳмидӣ? Баъд ё як сайт ба номи духтаре, не ки сурати духтар ҳеҷ нест, фаҳмидӣ? «Э, апа, э, апа, Даниё тароиш ку», фаҳмидӣ? «Даниё тароиш ку». Ба худо, дадасти ё любой чиза таста мегира, блокироватит мекунам, взломатит мекунам, фаҳмидӣ? Ман девона гапша гӯш кардам, фаҳмидӣ? Ма дуромадам, хай гуфтам: «Не взломай меня, это мой личный аккаунт», фаҳмидӣ? Баъд: «Ну все равно ма туда вақт дод». Ма ба руси нависеса: «Ма туда вақт дод». Хеле ки одамое ки угрожать мекунанд, ку гап мезананд, вамам хеле гап задаиста буд. Гуфтум: «Ну ладно». Гуфтум: «Хай, номерам чанда?» Охирша гуфт, хай номери охирша гуфт, фаҳмидӣ? Баъд якумша гуфт. Вақте одамое ки мехоҳанд взломать кунанд, мобайни номер нест, охиру пешай, фаҳмидӣ? Короче, ман ақлам нарасид, и духтар буд, намедонам бача буд, сурат пурат набуд, фаҳмидам, ки ирам ҳамкори ами кунтеай, фаҳмидӣ? Як дақиқа сухан пурсимта: «Путь к добру» гуфтагиёда ба ту подписан аста? Путь к добру? Да. Намедонам, барои чӣ. Ҳами як қавми лути дига ҳай, духтарора дар мошинаш мешинонам, «Ма тура зан мегирем» гуфтаам, хеле мекард, ягон 3 моҳ пеш мекард. Короша мекуна, баъд дар ёдаш мебарад, ки зан гирифтан. Ними Москва набудаги тоҷик духтарорам хеле гуфтагиай, қавми лут бо хестаи хеле манда чӣ мекуна. Парвиз, «Путь к добру». Пар ҳаму пар пар кадом папеле парвиз. Путь к добру. Ма ба номи Худо ку, вы меня сегодня настолько взбесили. Вчера фаҳмидам, дерзкая. Мара настолько имрӯз взбешенный, то, что любой та такой нам хе, любой чизе ки дар то медонам, любой таша нақл мекунам, шава эфир мекунам. Ҳами? Месузе. Ҳами? Кубе? Чорта сурат дора. Не, наметовад. Бе. Ҳами? Не, ма худам инаваз мебинем дар страницат бе. То, что он у меня его нет. Не, значит, у меня подписан. Ну, хай, хуй с ним. Ма ба номи Худо, дӯстони азиз, дӯстони гиромӣ, ман инами шав бегаӣ мешинам, дар бораи ҳар яктае ки дар бораи ман гапи ганда гуфтаги, айнами шағолакҳои шестёрко, яъне кунлесако, дар бораи ҳамаш информация мемонам, то намемрен хандара. Чӣ гуфтай мардак, ки соба нафаҳмидам, як бор дига хушрӯ навис. Чӣ шидай тура имрӯз? Мне настроение испортили, я вот не обращаю на внимание, но когда я вижу, что человек, который набивался ко мне в друзья, находится в одной группе, где говорят о моем удалении, о удалении в принципе кого-то там, это меня взбесило, потому что я очень близко начинаю людей принимать к сердцу, я реально начинаю с ними дружить по-настоящему искренне, но когда эти суки вот так делают, это очень плохо. Это очень больно. Парвиз, он тоже ко мне в друзья набивался. Весь прошлый год даже на меня подписан был, потом отписался. Баъд ки фаҳмид, ки кунш сухтаст, бо подписаться кард. Бо мера гирифт, блок карду Парвизи «Путь к добру» кунтечатон. Безебко. Хая, мам тура. Короче, я чиз не доверяй всем. Вот вақте ки доверять кардӣ, тай куҷо медонӣ, о кати на шишти, нахести, намешиносишон. Чего сразу доверять мне? Не, ҳаст ки хатишон шиштагим, хестагим, наму инами мара конкретно взбесить кард, потому что меня невозможно взбесить, очень сильно нужно постараться. Но единственный пунктик: если я дружу исключительно с нормальными людьми, которые кунлесаки намекнан, медони кунлесаки чай? Да. Которые не являются лицемерами. Но, сука, когда я вижу этих лицемеров, меня бомбить начинает. Гап нест, Собаҷон, медро. Барои ҳамин ман гуфтанем, ки любой тотон любой кор кунем, метонен удалить кунен, марҳамат, бигирен, удалитим кунен, метонем взломать кунен, бигирем, взломатим кунен, не ки мара гӯш кунен. Дар ҳолате ки ман нест мешам, ман Инстаграм бо ман пайдо мешам, бо 3 рӯз пас, 3 рӯз пас айра бисёртар, чӣ меган, аудиторияма ҷамъ мекунам, не ки шумо кунтечора ки ягонташ взломать кард, да нахуй да он кас дар кор нестен, гум мешен, даф мешен. Ма гап ман гуфтам. У тебя всё хорошо, ҷон? Да. Короче, не взбесись. Хта, чинак, фамилии. Ты понимаешь, второй год популярный в Инстаграме я человек. Первый раз вот меня можно в таком состоянии увидеть. Да, я понимаю. Вот гӯшкина имрӯзам мадам хали смс рои кардам, ки мы тебя взломаем. Блин, фикр кардам, гуфтам, вот, ина мара взломать ме, фақат ма ягон звезда, ягон шар бошум, ма ягон чӣ нестам, ягон звездаи Америка нестам. Гиран, чиба звездои калона взломать намекунанд? Чиба? Барои чӣ моро мегирам, взломать? Барои чӣ? Потому что он, это знаешь, что называется? Они же, получается, в личное пространство наше с тобой претендуют, потому что там есть неоднократное количество разных публикаций, есть наши директы, которые много о чем могут говорить, да, в чужих случаях. У меня такого нет, у меня все в WhatsApp, поэтому даже не думайте, что вы что-то эксклюзивное найдете в директе. Так вот, это нарушение, это не только нарушение, эти взломы, вот это все, это не только нарушение каких-то элементарных вещей, это еще в первую очередь нарушение закона. Да, конечно, вот, об этом я говорю. Сегодня имрӯз гуфтумаш, короче, слушай, гуфтум, я тебя найду. Я могу найти людей. Короче, я очень хитрая. Ты знаешь, кем я работаю тут, да? Вот я никому не говорю. Вот. Поэтому, гуфтум, я тебя найду. И как бы ма ту ба одам барин гап задестам, ба хуби гап задестам. Гуфтум, ма ба хуби тараб мегирам, блокировать мекунам. Ба ӯ одаме ки дукунагӣ дошта, я парои даниёта даниёта рӯи девоная. Дар Инстаграм, дар интернет дидам, ки Даниёл. Баъд медонӣ, мада чӣ омад? СМС омад, ки взломать ки чита чида, ссылка да надромад. Магар ссылка да медромадам, ссылка да медромадам, сразу автоматически мерафт да ӯ. Бояд аи чизода чӣ накунӣ, бояд худат роӣ кунӣ, худат взломать кунӣ. Мисол, дигар кас роӣ куна, не. Гуфтум, ты в Инстаграме работаешь, хапкат, фаҳмидӣ? Гуфтум, одаме ки дар Инстаграм кор кунад, коркуни Инстаграм бошад, да, я буду этого делать, но нет. Одам бин, хай, Инстаграми тияй, суратҳои тияй, там унҷа ту ҳастӣ, чӣ Инстаграми ту нест? Ман ҳайронам мешавам. Смотри, я про то и говорю, что если кто-то из этих людей, из этой компании решили, что Инстаграм — это личная собственность их родителей, либо это личная квартира их, блядь, вы охуевшие в край. Когда вы, сука, в гости ходите, вы даже конфетку, блядь, без спроса своих родителей не можете со стола взять. А в чужой Инстаграм вы какое имеете право дахолат кардан? Чизе маъқул набоша, нохуш томша, идите нахуй, отписывайтесь от меня. Рост, рост. Просто аламшонам мекунам, медонӣ. Так что ман имрӯз дидам, ай Савика як видео дидам, як духтарака салому алейкум, мусулмонӣ гап мезада, ки взломать кунен Савика, кимчи кимчи гуфтаиста будам унҷа. А ини тра надидам, да течка нагуфт. Ма майхе надидам, я про другое говорю. Я видел, ба ду чашми худам дидам, як списка ма ба рӯй кадан. Баъд ман дохили он гурӯҳро дидам, яъне одамоне ки иштирок доранд дар он гурӯҳ, бисёрашонро хуб мешиносам, бисёрашон, ну, сама понимаешь. Меня это взбесило. Да, я понимаю, понимаю. Вот поэтому не доверяй всем. Да я вообще, походу, никому не буду доверять уже, все. Не доверяй. Вот поэтому у меня ни друзей нету, я ни с кем не секрет, ничего, ничего не делаю. Вот поэтому ты тоже. Со мной только. Да, я с тобой делаю, но не всем. Понимаешь? Я об этом и не говорю, что я с тобой разговариваю. Понимаешь ты, да? Вот. Час пиди. Ма случайно на ми фильтра мондум, а кишта нашдесташа и фильтр часпондестай. Бе, ки загрузка шава. Лабаям. Ты где живешь, Саша? То Чи, Саша очень симпатичная. Донистаму сабт кардам рақами якада дил. Мо бабники замонавӣ, c'est la vie. Рӯзе мешавад, ту месӯзӣ от души. Проститутка майҷа.